олами набототу ҳайвоноти кишвари мо хеле боюрангин аст. дар ин сарзамини гулбадомон ҳайвоноти нодире мавҷуд аст ки дар китоби сурхи ҷумҳурии тоҷикистон қайд шудааст. шикори ин ҳайвоноти нодир манъ буда, аз ҷониби масъулони соҳа барои зиёд гардидани саршумори ин ҳайвонҳо тадбирҳои зарурӣ андешида мешаванд. тибқи маълумотҳо, дар таркиби фауна ва флораи тоҷикистон беш аз 13 000 намуди ҳайвонот ва зиёда аз 4500 намуди растаниҳои гулдор мавҷуд аст. дар воқеъ тоҷикистон бо табиати нотакрораш мавзеи сайру саёҳат буда, дар замини зархезаш ҳазорон гулу гиёҳҳои шифобахш мерӯяду ҳайвоноти нодир сукунат доранд. олами набототу ҳайвоноти сарзамини мо хеле бой буда, бо ин мавҷудоти асрорангезаш диққати сайёҳонро ҷалб менамояд. макони зисти бештари ҳайвонҳои нодир дар марғзору дашту даман ва кӯҳистони тоҷикистон мебошад. ин сарзамини биҳиштосою офтобӣ аз ҷиҳати иқлим барои зисти ҳайвоноти нодир мусоид аст. пажӯҳиши олимон якчанд омилҳои маҳвшавии ҳайвоноти нодирро собит мекунанд. ҳамчунин таҳлили таъсири омилҳои антропогенӣ ба олами ҳайвоноти тоҷикистон исбот мекунад, ки дар 50 соли охир дар таркиби олами ҳайвоноти сарзамини мо тағйироти зиёде ба вуқӯъ омадааст. яке аз намудҳои нодири олами ҳайвоноти ҷумҳурии тоҷикистон ки солҳои охир шумораи он коҳиш ёфтааст, ин бабри барфӣ мебошад, ки намуде мебошад, ки бештар дар минтақаҳои баландкӯҳи ҷумҳурии тоҷикистон вомехӯрад зист мекунад. ин намуд солҳои охир коҳиш ёфтааст. аз ҳамин хотир, яъне шумораи ками онро ба инобат гирифта, намуд ҳам ба китоби сурхи ҷумҳурии тоҷикистон ва ҳам ба рӯйхати сурхи байналмилалӣ ҳамчун намуди осебпазир ворид карда шудааст. бояд тазаккур дод, ки ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, аз он ҷумла Кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар якҷоягӣ ба Академияи миллии илмҳои ҷумҳурии тоҷикистон нисбати ҳифз ва нигаҳдории ин намуди ҷонвари нодири тоҷикистон нақшаҳои муайянеро иҷро намуда истоданд. ва бояд тазаккур дод, ки ҳанӯз соли 2007 нақшаи амал оид ба ҳифз ва нигаҳдории бабри барфӣ дар экосистемаҳои табиии ин ҷонвар ба нақша гирифта шуда буд, ки тадриҷан он амалӣ гашта истодааст. ва айни замон нақшаи дуввуми ҳифз ва нигаҳдории бабри барфӣ дар экосистемаҳои табиӣ аз ҷониби мутахассисони Кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва Академияи миллии илмҳои ҷумҳурии тоҷикистон дар коркард қарор дорад ва солҳои оянда тибқи ин нақша ҳифз ва нигаҳдории ин ҷонвар ба роҳ монда мешавад. бабри барфӣ яке аз намудҳое мебошад, ки ҳаёти пинҳонӣ ба сар мебарад ва бештар дар минтақаҳое, ки барои инсон дастнорас аст, ҳаёт ба сар мегузаронад. дар шароити табиӣ ин намуди ҷонвар бештар аз ҳайвоноти ҷувсуме, ки дар минтақаи зисти ӯ ҳаёт ба сар мегузаронанд, ғизо мегиранд. ғизои асосии ин ҷонвар намояндаҳои зарбушаклон, намояндаҳои хояндагон ва пеш аз ҳама аз намудҳои ҷувсумҳо бештари ғизои онро бузи сибирӣ, яке аз намудҳои васеъпаҳншудае, ки дар экосистемаҳои зисти ин ҷонвар ҳаёт ба сар мебарад ва ҳисоб меравад. бабри барфӣ ё озодапаланг ҳайвони дарранда буда, ба оилаи гурбашакли сутунмуҳрадор мансуб аст. ин ҳайвони нодир дар зери таҳдиди маҳвшавӣ қарор дорад. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон барои ҳифз ва зиёд гардидани саршумори озодапаланг як қатор тадбирҳоро роҳандозӣ намудааст. аз ҷумла пурзур намудани мубориза бар зидди шикори ғайриқонунӣ, таҳияи чорабиниҳо оид ба паст кардани хатари дарафтидани бабри барфӣ ба чорвои хонагӣ, ҳамкории байни сарҳадӣ оид ба ҳифзи ҳайвоноти ваҳшӣ ва дигар тадбирҳои зарурӣ амалӣ гардиданд. чунин чораҳои судманд имкон медиҳад, ки хатари маҳвшавии ин ҳайвони нодир аз байн равад. озодапаланг дар шароити сунъӣ хуб парвариш ёфта афзоиш мекунад. ин ҳайвони нодир дар бештари боғҳои ҳайвоноти дунё ва марказҳои парвариши ҳайвонот нигоҳубин карда мешавад. қаторкӯҳҳои зарафшон, ҳисор, қаротегин, вахш, дарвоз, ванҷ, язгулом, шоҳдара,
пшарт, мускол, сарикол, аличури ҷанубӣ ва шимолӣ, вахон ва дигар қаторкӯҳҳои тоҷикистон макони зисти бабри барфӣ мебошад. 70% панҷшавии ин ҳайвони нодир дар ҳудуди вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон аст. бабри барфӣ яке аз намояндаи синфи ширхӯрон аст ва ин даррандае ҳаст, ки дар Тоҷикистон дар баландиҳои бештар аз 1500 то 5000 метр аз сатҳи баҳр зиндагӣ мекунад ва ин дар миёни даррандагон яке аз ҳайвонҳое ҳаст, ки дар минтақае аз ҳама баландтарин дар минтақаҳои пиряхӣ алпии Тоҷикистон метавонад ки вуҷуд дошта бошад, зиндагӣ кунад. Ва ин намуд дар бештар аз 20 қаторкӯҳҳои Тоҷикистон паҳн гардидааст ва асосан дар қисмати шарқии Тоҷикистон ва Тоҷикистони марказӣ дар минтақаҳои кӯҳӣ вомехӯрад. шумораи ин намуд аз нуқтаи назари олимон ва таҳқиқотчиён дар Тоҷикистон ба 250 то 500 сар баҳогузорӣ карда мешавад. Агар ки мо ин хел назар кунем, ин намуде ҳаст, ки шуморааш ба таври табиӣ навқадар зиёд мешавад, чунки дар даррандагон ҳам хел хусусият вуҷуд дорад, ки шуморашон хеле зиёд намешавад, ино камшумор ҳастанд нисбатан. ва аҳамияти бабри барфӣ дар минтақаҳои кӯҳӣ ва махсусан баландкӯҳ хеле бориз аст, чунки мувозинати экосистемаҳои табииро ҳамчун намуди калидӣ идора мекунад. яъне ки ин намуд дар табиат яке аз аҳамиятҳои муҳимаш дар он аст, ки шумораи дигар ҳайвоноти алафхӯрро, махсусан ҳайвоноти алафхӯрро ба танзим медарорад ва намегузорад, ки низоми экосистемаи табиӣ вайрон шавад. манбаъҳои ғизоии бабри барфӣ гуногун аст, вале махсусан таркиби асосии ғизои он иборат аз суғури сурх ва бузи кӯҳии сибирӣ иборат аст. ҳамчунин дар баробари ин ду намуде ки номбар кардам, ин бабри барфӣ ҳамчунин аз мурғи даштии ҳимолоӣ ва тибетӣ низ ғизо мегирад. дар вояи ғизоии бабри барфӣ ҳамчунин дохил мешавад гӯсфанди кӯҳӣ, помирӣ, ки бо номи архар миёни мардум маъмул аст, дохил мешавад. ҳамчунин бузи пармашох низ манбаи ғизоии бабри барфӣ ба ҳисоб меравад. мавзеъҳои хоси зисти бабри барфӣ дар баландиҳои 2000 то 6000 метр аз сатҳи баҳр ҷойгир аст. дар мавзеъҳои субалпӣ ва алпӣ нишебиҳои тез, дараҳои чуқур, харсангҳо ва сангтӯдаҳо сукунат менамояд. дар ҳудуди помири шарқӣ, асосан дар минтақаи марғзорҳои алпии харсангдор, вохӯрдани озодапаланг имкон дорад. тибқи маълумоти дар китоби сурхи ҷумҳурии Тоҷикистон дарҷ гардида, саршумори бабри барфӣ солҳои гузашта тақрибан 250 сарро ташкил медодааст. бабри барфӣ намуде мебошад, ки аз қадимулайём диққати тамоми олимон, сайёҳонро ба худ ҷалб гирифтааст ва аз ҳамин хотирам агар тарихан бинем, оид ба ин намуди ҷонваре, ки хоси минтақаҳои баландкӯҳ ҳаст, ривоятҳои гуногуне ба таб расидааст. дар адабиётҳои илмӣ он ҳамчун озодапаланг низ истифода бурда мешавад, зеро ҳаёти озод ба сар мегузаронад ва аз ҳама минтақаҳои баландкӯҳ ҳаёт ба сар мегузаронад. бабри барфӣ намуде мебошад, ки бештар ҳаёти пинҳонӣ мегузаронад ва омӯзиши он дар шароити табиӣ ниҳоят душвор аст,
зеро тарзи зисти ин ҷонвар омӯхтани хусусиятҳои биологӣ ва экологӣ маҳорати зиёди мутахассисони соҳаи зоология ва экологияро талаб мекунад, ки доир ба хусусиятҳои биологии ин намуди ҷонвар маълумотҳои нав ба даст оварда шавад. хушбахтона солҳои охир оид ба паҳншавӣ ба хусусиятҳои биологӣ ва таснифотии ин намуд маълумотҳои нав ба даст оварда шуданд. айни замон дар бештари давлатҳо, аз он ҷумла дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон, хусусиятҳои биологӣ ва экологии ин намуди ҷонвар тавассути домҳои аксбардорӣ ба қайд гирифта мешаванд, ки ин дар ҳолати реҷаи муайяни вақт мавҷуд будани ин намуд дар экосистемаҳои табиӣ муайян месозад ва оид ба фаъолнокӣ, оид ба тарзи зисти ин намуди ҷонварон солҳои охир маълумотҳои нав ба даст гирифта шудааст. ва бояд тазаккур дод, ки айни замон ин намуд дар қаторкӯҳҳои қисмати ҷанубии Ҳисор, дар қаторкӯҳҳои Тоҷикистони марказӣ, аз он ҷумла дар қисмати Помири шарқӣ ба қайд гирифта шудааст ва ин ҷонвар ба миқдори муайян айни замон аз рӯи маълумотҳое ки мутахассисони соҳаи териология, ки дар ҳудуди ҷумҳурӣ фаъолият менамоянд, 300-350 сар ин намуди ҷонвар дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон ба қайд гирифта шудааст. озодапаланг тарзи ҳаёти ҷудогона мегузаронад. танҳо дар мавридҳои алоҳида гурӯҳҳои хурдро, ки иборат аз 6 сар мебошад, ташкил медиҳад. аз 1 то 5 бача таваллуд мекунад. аз охири моҳи январ то миёнаи моҳи март ҷуфт мешавад. давраи ҳомиладории бабри барфӣ аз 93 то 110 рӯз мебошад. азбаски тарзи ҳаёти ҷудогона дорад, мушоҳида намудани ин ҳайвони нодир душвор аст. дар ҷои амнтарин новобаста аз душвориҳо сукунат мекунад. аз ҷумла кӯҳҳои баландтаринро чун макони бехавфу хатар интихоб менамояд. барои ба даст овардани сайди худ талош мекунад. ҳангоми ғуруб ва сапедадам бештар шикор менамояд. озодапаланг метавонад ки сайди аз вазни худ 3 баробар зиёдро шикор кунад. ин ҳайвони даранда на гурӯҳӣ, балки танҳо шикор карда, бо наздик шудани сайдаш метавонад ба масофаи 6-7 метр ҷаҳида сайдашро ба дом афтонад. тарзи зиндагии бабри барфӣ аз дигар гурӯҳи ҳайвонот то андозае фарқ дорад ва нисбатан ин намуд шакли зиндагии пинҳониро мегузаронад ва ин боиси он гардидааст, ки таҳқиқи бабри барфӣ то андозае баъзе мушкилотро ба бор меорад. аз ин рӯ дар Тоҷикистон барои омӯзиши бабри барфӣ усулҳои гуногунро ба кор мебаранд. махсусан ба воситаи домҳои аксбардорӣ бабри барфӣ дар Тоҷикистон мавриди таҳқиқ қарор дода шудааст аз ҷониби кормандони илмии институти зоология и академияи миллии илмҳои Тоҷикистон ва ҳамчунин дар ҳамкорӣ бо дигар муассисаҳо бабри барфӣ мавриди омӯзиш қарор дода шудааст. гуфтан мумкин аст, ки бабри барфӣ ҳамчун объект барои на танҳо барои таҳқиқ, ҳамчун объекте ба ҳисоб меравад, ки барои ҷалби ва инкишофи туризм дар Тоҷикистон бисёр аҳамияти зиёд дорад, чунки ин намуде, ки ҳамагӣ дар 12 мамлакати дунё паҳн шудааст, барои завқмандон, барои дӯстдорони табиат дидани он бисёр ҷолиб аст. аз ин рӯ метавон гуфт, ки бабри барфӣ ҳамчун объект, ҳамчун як мавҷудоте, ки барои рушди туризм дар Тоҷикистон метавонад, ки бисёр аҳамият дошта бошад. бабри барфӣ сайди худро дар камин истода назора мекунад, сипас фурсати муносиб ёфта ба он ҳамла менамояд. иқлими сардро дӯст медорад. ин ҳайвони нодир хеле чусту чолок, тездав, шуҷоъ буда дар кӯҳистон озодона умр ба сар мебарад. саршумори бабри барфӣ дар Тоҷикистон тақрибан 800 сар буда дар боғи миллии Тоҷикистон наздики 106 сар
мушоҳида шудааст. Дар ғорҳо ва шахҳо миёни харсангҳо муддати тӯлонӣ маскан мегирад. ҷиҳати ҳифз ва тарғиби ин намуди ҷонвари нодири фаунаи ҷумҳурии Тоҷикистон доимо корҳои илмӣ тарғиботӣ бурда мешаванд ва мо худ шоҳиди он ҳастем, ки солҳои охир нисбати ҳифз ин намуди ҷонвар ҳам дар шабакаҳои телевизионӣ, ҳам дар васоити ахбори умма, филмҳои телевизионӣ гирифта мешавад, то мардум доир ба ин намуди ҷонвари нодири фаунаи Тоҷикистон маълумотҳои зарурӣ ба даст оранд. асосан ин намуд дар алоҳидагӣ ҳаёт ба сар мегузаронад. Танҳо дар давраи афзоиш онҳо яъне ҷуфт мешаванд ва фардҳо муддати муайян якҷоя ҳаёт ба сар мегузаронанд ва ҳангоми ҳуҷум кардан ба сайди худ бештари маврид ин намуд дар алоҳидагӣ шикор менамояд ва бояд тазаккур дод, ки чӣ хеле ки қайд кардем, айни замон яъне шумораи баъзаи манбаи ғизоии ин намуд дар экосистемаҳои табиӣ коҳиш ёфта истодааст ва ин ҷонвар бештар ба бузҳои кӯҳии сибирӣ, дигар намуди ҷонварони кӯҳие, ки ба гурӯҳи ҷувсумону хояндагон мансуб ҳастанд, ғизо мегиранд. мутаассифона яъне таъсири фаъолияти нодурусти инсон шикори бемаврид ва бемайлон сабаби он гаштааст, ки манбаи ғизоии ин намуди ҷонвар дар экосистемаҳои табиӣ коҳиш ёфта истодааст ва хушбахтона солҳои охир барои яъне боқӣ мондан, нигоҳ доштани манбаъҳои ғизоии табиии ин ҷонварон корҳои амалӣ гузаронида истодаанд ва мо худ шоҳиди он ҳастем, ки таи чанд соли охир ҳамлаи ин намуди ҷонвар ба маҳаллаҳои аҳолинишин, хусусан дар қисмати Помири ғарбию Помири шарқӣ ба қайд гирифта мешавад ва новбаста аз оне ки ҳайвон дошта мешавад, яъне ин намуди ҷонвар боз ба озодӣ сар дода мешавад, то шумораи он дар табиат пурра устувор боқӣ монда бошад. Зеро ин намуд яъне яке аз ҷузъҳои таркиби табиати зинда буда ба муҳофизат эҳтиёҷ дорад. дар ин мавзеъҳо сукунат ёфтани бабрҳо барои он аст, ки аз ин ҷойҳо ҳайвоноти дигар мегузаранд ва метавонанд сайди худро дарёфт кунанд. чунин макон беҳтарин сукунатгоҳ барои ин ҳайвони нодир аст. баҳри ҳифзу нигаҳдошти бабри барфӣ ё худ озодапаланг чораҳои муҳим дар ҷаҳон амалӣ карда мешаванд, ки Тоҷикистон дар ин самт пешсаф буда барои нигоҳдорӣ ва парвариши ин ҳайвони нодир тадбирҳои зиёдро андешидааст. аз назари агар ки таърихию фарҳангӣ гӯем, агар дар мардуми тоҷик ҳамин хел хусусият буд, ки онҳо ҳеҷ гоҳ бабри барфӣ ё ин ки дигар хазандагони дарандаро бесабаб шикор намекунанд. аз он ҷумла дар мардуми мо ҳамин хел эътиқод вуҷуд дорад, ки дидани бабри барфӣ ин барои мардум хушбахтӣ меорад ва ҳамчунин куштани он барои мардуми мо хусусияти нек надорад. ва дар аксари деҳаҳои кӯҳӣ вақте ки вомехӯрем ба онҳо таъкид мекунанд, ки ҳеҷ гоҳ бабри барфиро шикор намекунанд, чунки аввал ин ки ин хосияти нек надорад, дуюм ин ки ин намуде ҳаст, ки чун инсон дар ҷои озод, дар ҷои тоза зиндагӣ мекунад ва будани он барои табиат ҳам барои инсон хушбахтиҳо меоварад. ва агар ки аз нуқтаи назари илмӣ ҳам агар бигирем, дар воқеъ будани бабри барфӣ дар минтақаҳои кӯҳӣ ин нишондиҳанда, яъне ки индикатори солимии табиат аст ва он эътиқоде ки мардум доранд аз назари дигар гирем, то андозаи асоси илмӣ ҳам дорад. яъне ки дар он ҷое ки табиат солим аст, дар он ҷое ки ҳайвоноти ваҳшӣ
که منبع غذاییش وجود دارد میتواند که ببر برفی زندگی کند، در حالی که اگر که او طبیعت اون اکوسیستم او طبیعت اگر سالم نباشند ببر برفی هم زندگی کردن نمیتواند. از این رو از نظر علمی اگر گیریم واقعا این اعتقادی که میان مردم هست اساس علمی هم دارد. در دیگر قومیت ها و ملت های دیگر فرض کردیم اگر که شکار ببر برفی یا اینکه پوستین یا پشمینه ببر برفی داشتن اگر باعث افتخار و شکار آن باعث غرور باشد، در مردم ما این چیز وجود ندارد. یعنی که در ما رمز آزادی، در ما رمز پاکی، در ما رمز خصوصیت نیک داشتن نشان میده. از این رو در اکثریت ناحیه هایی که این نمود وجود دارد وقتی که با شکارچیان اگر واخورید صحبت کنید اونها شکار کردن ببر برفی رو خاصیت نیک نمی حسابند. یعنی که در ما این یک رمزی غرور، رمزی آزادی و رمزی پاکیزگی رو دارد. тадқиқотҳои илмии мутахассисони соҳа барои омӯзиши хусусиятҳои гуногуни физиологӣ ва тарзи ҳаёти бабри барфӣ ҳанӯз идома доранд. чунин пажӯҳишҳо имкон медиҳад ки аз тарзи сукунат, сохт ва махсусиятҳои озодапаланг воқиф бошем ва чораҳои заруриро барои коҳиш додани маҳвшавии ин намуди ҳайвони нодир пурзур намоем. озодапаланг ҳайвони ваҳшии нодиртарин ба ҳисоб меравад. ба ин ҳайвони нодир аз он сабаб озодапаланг ном ниҳоданд ки озод асту ҳаргиз ба одам ҳамла намекунад. ғизои асосияш бузи кӯҳӣ, харгӯш, суғур ва дигар ҳайвонот мебошад. олимон бар он назаранд ки дар кишваре ки озодапаланг мавҷуд аст дар он тозатарин экосистема мебошад. ин ҳайвони нодир ба сардии ҳаво тобовар мебошад. аз ин рӯ онро бабри барфӣ мегӯянд.